муроҷиат ба мардуми шарифи Бадахшони Кӯҳистон. Ин воқеае ки таи рӯзҳои охир дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон рух додааст, боиси ташвиши изтироби тамоми мардуми Тоҷикистони азиз гардида истодааст. Як гуфтание дорам, ки аз қарнҳои таърих бинем, ки мардуми шарифи Бадахшон бисёр ҳам мардуми бо тамаддун, бо фарҳанг ва бо маданият ҳастанд ва боварӣ дорем, ки ба ҳар гуна дастисаҳо дода намешаванду он шахсоне ки ҷиноят карданд бар зидди кормандони ҳифзи ҳуқуқ тирпаронӣ намуданд, бигзор дар назди қонун ҷавоб бигӯянд. муроҷиат ба он шахсоне ки аз хориҷа истода ба ҳар навиштаҷотҳои худ мехоҳанд бо дастисаҳои худ мардумро ба изтироб овардан, гуфтаниам, ки биёен якҷоя шавем, Тоҷикистони азизро ободу зебо гардонем, ки ин истиқлолияте ки имрӯз мо ба даст овардем ба осонӣ ба дасти мо наомадааст ва биёед дастисаи хоҷагони хориҷа нашавем, мардуми шарифи Бадахшонро ба таҳаллука наандозем ва боварӣ дорем, ки аз ақлу хиради худ истифода бурда мардуми шарифи Бадахшон тинҷу оромиро бар дасти худ гирифта дар якҷоягӣ ба тамоми мардуми ҷумҳури Тоҷикистонро обод менамоем.